Салом, дарсҳои забони тоҷикӣ дар канали Universe. Дарси якум. Алифбои забони тоҷикӣ. Алифбои забони тоҷикӣ дорои 35 ҳарф мебошад. А, Б, В, Г, Ғ, Д, Е, Ё, Ж, З, И дароз, И, К, Қ, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ö, Ф, Х, Х, Ч, Ч, Ш, сакта, Ю, Я. Ин буд алифбои забони тоҷикӣ. Аз дарси аввал ман мехостам дар бораи грамматикаи забони тоҷикӣ ҳарф занам. Яке аз мафҳумҳои асосӣ дар грамматикаи забони тоҷикӣ ин аъзоҳои ҷумла мебошад. Аъзоҳои ҷумла ба ду гурӯҳ ҷудо мешаванд: сараъзоҳо ва аъзоҳои пайрави ҷумла. Сараъзоҳо инҳо ҳастанд мубтадо ва хабар. Аъзоҳои пайрави ҷумла бошад муайянкунанда, пуркунанда ва ҳол. Чӣ хеле ки шумо мебинед, аъзоҳои ҷумларо бо забони русӣ тарҷума кардам. Ин ҳамчун маводи иловагӣ мебошад. Алфавит таджикского языка состоит из 35 букв. И как на русском и на таджикском языках есть главные и второстепенные члены предложения. Главные члены предложения – это подлежащие и сказуемые, а второстепенные члены предложения – это определение, дополнение и обстоятельства. Забони тоҷикӣ дорои 10 ҳиссаи нутқ мебошад. Аз онҳо 6тошон мустақил ва 4тошон номустақил. Чаро мустақил ва номустақил то дарси оянда фикр кунед. Ҳиссаҳои мустақили нутқ инҳо ҳастанд: исм, феъл, сифат, ҷойнишин, шумора ва зарф. Ҳиссаҳои номустақили нутқ бошад: пешоянду пасоянд, пайвандак, ҳиссача ва нидо. В таджикском языке есть 10 частей речи. 6 из них самостоятельные и 4 из них служебные. Почему самостоятельные и служебные? До следующего занятия подумайте. Как вы видите, здесь уже переведены все части речи. А в качестве домашнего задания здесь есть два маленьких текста. Первый из них это на таджикском языке, а второй на русском. Текст, в котором на таджикском языке, попробуйте перевести на русском, а текст, который вот здесь есть на русском, попробуйте перевести на таджикском. Ҳамчун маводи вазифаи хонагӣ дар ин ҷо ду матни хурд оварда шудааст. матне ки бо забони тоҷикӣ оварда шудааст, кӯшиш кунед бо забони русӣ тарҷума кунед. матне ки ба забони русӣ оварда шудааст, кӯшиш кунед то ба забони тоҷикӣ тарҷума кунед. На этом занятие закончилось. До следующих встреч.